ҳавлии фурӯшӣ дар поёни корвон назди мағозаи дастрас маҳаллаи Гулбута ҳозиру суроғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф автоцентр ва бозори Саховат, дар инҷо худи бозори корвон ҳафахтар ва рост шоҳрои Душанбе бохтар. ҳавлии фурӯшӣ дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем, дар инҷо мағозаи дастрас ва рост меравем дасти рост. зиёда аз 2 сотиқ замин мебошад ва 6 дар хона дорад. дӯстони азиз, ҳамаш бо таъмири нав таъмин аст. дар якум ошона 2 ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхона бо ҳаммом, дар дуюм ошона бошад 3 ҳуҷраи истиқоматӣ, балкон ва дар тагхона ошхона ҳасту як ҳуҷраи иловагӣ. дӯстони азиз, таги хона ба пурраги ҳамаш тагхона мебошад. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% бо барқ ва об таъмин мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча, бозори корвон ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. нархи хона бошад 900 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат, аз даруни бино шурӯъ мекунем.